кӯдаке ки омодаи тавлид шудан буд аз худо мепурсад: ман фардо таваллуд мешавам, чӣ тавр маро ки ин қадар заиф, кӯчаку бепаноҳ ҳастам, ба ҷое ки намешиносам мефиристӣ? худованд посух медиҳад: дар он ҷо фариштаи мунтазири туст, ки аз ту парасторӣ хоҳад кард. кӯдак дубора гуфт: ман дар беҳишт ҳеҷ коре ҷуз овоз хондан ва хандидану хушҳол будан надорам. худованд дубора гуфт: фариштаи нигаҳбони ту бароят овоз хоҳад хонд ва ба рӯят лабханд хоҳад зад. ту ин ишқу муҳаббатро дарк хоҳӣ кард ва ҳамеша хушҳол хоҳӣ буд. кӯдак бо ҳолати нигаронӣ гуфт: ман нороҳатам, чун агар ба дунё биравам, дигар туро нахоҳам дид. худованд посух дод: фариштаи нигаҳбони ту дар бораи ман бо ту сухан хоҳад гуфт ва ба ту ёд хоҳад дод ки чӣ гуна бо ман суҳбат кунӣ. дар ин лаҳза садои аз замин шунида шуд. кӯдак ба худованд гуфт: ҳоло ки вақти рафтан расида, бигӯ номи фариштаи ман чист? худованд гуфт: ӯро модар садо кун. модар.